Лола чира будум ки қати ту мехом шавум пир. Мо да кеҷо акаву додарем. Гай асабо тоқати гӯш карда надорам. Ман стил дорум, ягон батлер стил надорам. Реп аётат мондай уро. Моро дар сторисун отмечать мекунем. Салом тамошобинони муҳтарам, ин барномаи Рэп Ньюс аз канали Рэп Портал. Барномаи имрӯзаро сар мекунем аз Профессор М бо ҳамроҳии Ҷ И, яке аз реперони беҳтарин ва битмейкерони беҳтарини ҷумҳурӣ, як треки беҳтарин хондагиам. Марҳамат, гӯш мекунем қаша. Ва ёдовар мешавем, ки рӯзои наздик клипаш мебурояд дар канали Профессор Камеди. Бигустатор айҳозира гуфтесае, ки ман чемпион мешавам, барое ки судиё акоман, организаторо акоман, ҳамаш акоман. Марам чун батл биром, ҳамаш мада додарам. Ва ҳар ма чӣ кор мекунем дар як батлам, 10 одаме ки тамошо бинай, ай кисаи худам, ай беғарзи плюс дум, медорорум тона дар батл. Так что чемпиони солмаям, беҳуда кунак назанен дигаро. Ма ай ҳозира тайёрӣ дестам батлери соли соламаем, барои чи якумаш судья акай Муҳаммадсафар, акай родной май, дуюмаш организаторо ҳамаш акаоман, сеюмаш ма стил дорум, ягон батлер стил надора. Барои ҳами акнун барои рехтани мӯи сар, барои ғафз кардани риши худ, барои сафедшавии пӯсти бадан ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан, шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қади худро баланд кунед, ҳамаи ин мушкилиҳо роҳи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Доставка дар шаҳри Санкт-Петербург ва Москва дар муддати 24 соат ва дар дигар шаҳрҳо бошад аз 2 то 3 рӯз. Агар аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Чӣ хеле ки дар навор дидесен, ай ҳамаи батлерро баёнотошонро гирифтестанд ва имсола батлери сол 2020 ай рӯи қоидаву қонун мегзарад. Чӣ қадар ҷиддӣ мегзарад. Батлеро эҳтиёт шавед. Баъди воима кардани Бигустатор, Звер ответаш дод ва шарт карданд. Мебинем, ку чӣ шарт карданд. Биг, бисёр додувой накард, ки ман чемпионум дар батли солатон. Ха гавзан бошӣ, биёрдум, на шарт мекунем. Чӣ гуфтӣ? Кадоми якум пара? Батлеро ҳама якҷоя шида сурат гирифтиянд ва гуфтиянд, ки чизои бамаззаш дад кунед. Ман нафаҳмидум, ё ягон маслиҳат кардагӣ бошам. Дар ёдтон боша, агар як моҳ пеш гуфта будем, ки клипи Зепер съёмкаш рафтеста ва имрӯз бо гуфтаниам ба шумо, ки съёмкаш давом дорад. Акон МС як реп бо забони русӣ хонд ва клипш кард. Ку ҳама каса тамошо мекунем, мебинем, ку забони русӣ да чӣ хела Акон МС. 0 грамм трекову клипҳои думбадум кардеста ва ина бо як клипи навша пешкаши тамошобино кард. Ҳама каса медурем, лайка ба Звер мезанем. Мара мебара осмон, мебара осмон, мебара осмони ғам. Ин ҳами хирсандии Сивана бинед ва Худованд ҳаматонро тааллуқ гардонад. Мухлисои Бигустатор Карлеона гуфтаестанд, ки батлери сола дар легенда Ютуб битем. И бародар ба ферм, ки дар группаи ХЗ 2020 медурад, барое ки ҳама пешравиёш қати бачаакҳои ХЗ 2020. Холовски, мо туда муваффақият мехоҳем. Звер дар батлери соли 2018 қати Навига МС рӯбарӯ ғалтид ва мағлуб шид. Не ки ай мағлубияти Звер ҳам худаш ва ҳам бисёриҳо норозӣ буданд. Имсол мебинем, ку и бача чӣ овардагия ва чӣ нишон медиҳад дар батлери сол. Фред изо накашида баҳри мухлисош реп хондеста. Ҳар касам дили гирда намекунад дар раҳу рӯ реп хонда бирава. Парвизи Тоқи ТВ-ра табрик мекунем барои нахустин қадамош дар ҳаёти мустақилонаш. Тӯй муборак боша, бародар. Хушбахтӣ хоҳонем. Ленмастер бо ҳамроҳи Абада як треки ошиқии беҳтарин хондагианд, вале фақат ҷои Ленмастерро мо дастрас карда тонистем ва треки пурра дар телеграми Ленмастер. Ба фикри ман пешаки сухани баланд кардан дар кор нест. Просто суханҳои нави ки МС-ра соли гузашташа ба ёд мебиёрем. Бо тимболи профессор М уҷада судья. Шон МС бо ҳамроҳии Марио як клипи беҳтарин съёмка кардистанд ва рӯзои наздик клипа метавонед тамошо кунед дар канали Марио Оригинал. Ва ногуфта намонад ки Шон МС-ра барои мошини нав гирифтагиш табрикш мекунем. Мошинчаи нав насибат кунад, Range Rover. Аввалан хости худо буд, баъдан дастгирии мухлиси бародаро мужик ай Питер, ки мо соҳиби Мерседес будем, соҳиби нетарин мошинча шидем. Ҳама 10,000 ҳама касое ки дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд. Беха, дар ки ҷое дар пеш кадом духтаре ки ба гитара суруд хондеста. Суруди беҳтарин, овози беҳтарин, ҳамаш беҳтарин, вале мутаассифона дар ҳар ҷо пешравиша кардеста. Ва мо тавсия метаҳем Бехара ки канали хича кушоя, канали шахсии хича ва баъри мухлисош дар канали худаш пешравиша бара. Ай танзилаву умедаву тахмина далешо. Калеон бо ҳамроҳи Усмон як треки беҳтарин хондагиам, марама дуроем гӯш кунем. МБ дар ки ҷои интервю додеса ва дар сторисш навистагие ки 7-1. Ман яча нафаҳмидум. МБ ай тарафи хезе 20-20 биромаданиай. Тоҷик шогирди Шон МС Абубакр мебошад ҷашта. Акаҷон худ мисол як муаррифӣ кар. Салом алейкум ҳама тамошобинода, одамое ки ай пишти экрана тамошо мекунанд. Ма Хезе 20-20 документальный филм кардестам. Элон гуфт ки мада сухан натиҳем, вале маҷбурии суханаш додана биромад, чизе сухан кард. Ҳамин одаме ки нахоҳад сухан кардан, намехеза ай ҷош. Ба ҳама тӯй муборак мегем. Ташаккур аз ман гуфтам ки мара сухан натиҳем. Ай Парвиз, ӯ охирон касофӣ аз осмо буд. А бачам клипта аввал бирор бай хеле гапура гап занохи. Зепер сторис када мега ки карьераи ма тамом. Карьера баъд ҳам клип тамом меша, аввал клипа бирои бачаку ду мошиш дадурам. Салом алейкум народ. Ман ҳафта пас тӯй дорам. Карьера парьера тамом амаш. Хай ҳисор медиара бигӯен ки тӯи маро арзонтар снимат кунам. Кеш да Нигеро диз зад ва бинем ки лирикорам чӣ хел техника дорам. Мастер Азия баъди чанд вақти хомӯшиш як трек партофт, не ки ҳамроҳам бо фитай. Азия ку пешравиё пешина. Барон як порча да подписчикош тӯҳфа мекунад. Без сумай бародаро. Просто спонсорода бояд дурем подписаться кунен, ждать кунен рӯзи аниқшидагиро. Ҳар як таамуда подписаться мекунен, моро дар сторисун отмечать мекунен, тамом. Рейкл дар каналш як трек партов ва номша навист ки репи дӯст доштам. Ку шумо ҳам дурен трека гӯш кунед, шумо дам репи дӯст доштатон мешава ё не? МС 2 кило гӯшта муроҷиат кардем ки барои Лола як трек бихона. Хонд. Гапи мо мегузашта. Аки барои доди худо бихони ята дига. Дар сари яди Лола як чира будум ки қатъи ту мехон шавум пир. Абишна реперо дар трекошон мегӯянд ки арӯс ма ҷурам бурд. Вале арӯси демора дугонаш бурдага. Яъне дугонаи арӯсаш дугонаша бурда барои ҳамун реп хонда. Медурем гӯш мекунем трека. Дугоно дор мекашанд агар кеве пули нати ёпана асри 21. Батлери сол ҳоли сар нашида Реслай аллакай ахотара сар кард. Треки нав бировардай. Бонги хатар. Бонги хатар хабар бар ба як барбар ахота сар шид қайд кида календар. Мавер таланти нав дар репи тоҷик. Трекоша гӯш кунед, агар маъқултон шавад дар комментария нависем ва дар ҳама барномаҳои оянда мо трекоша мемонем. Тамошобинони муҳтарам, ин буд якчанд хабаре ки то имрӯз мо дастрас карда пешкаши шумо кардем. Барои 20 сомонӣ кор кардан дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед, ба шумо мефаҳмонанд ки чӣ бояд кард. То барномаҳои оянда хайр.